Салом дӯстон, дар ин видео мо бо приложени Bitcoin Mining Cloud пул кор мекунем. Силка барои скачат кардани приложение дар поёни видео мешавад. Ва дар баланси маҳози 106 сатошай вайна автоматӣ пул кор кардесай. Ва агар мо бихоҳем ки пулкор кунем она зиёд кунем, получит сатоша зер мекунем ва 1.5 сатош кор мекунем. Ва дар инҷа реклама нишон медиҳад. Вақте рекламамон мерава, крестик пайдо мешавад, крестика зер мекунем ва рекламамон маҳкам мешавад. Вайна крестик пайдо шид, крестика зер кардем ва баъди загрузка рафтесай. Баъди загрузка мо 1.5 сатош кор мекунем. вайна мо 1.5 сатош кор кардем. ва тарзи дигари пулкоркунӣ боша увеличивать скорост. Скорости нами бологира автомати пулкоркуниро мо зиёд мекунем. Дар ин ҷараён ҳамин хел дар ҳамин увеличивать скорост зер мекунем. Реклама пайдо мешавад. Реклама 20 секунд мерава. ва дар ин ҷараён ҳамин хел рекламамон сар мешавад. 15-20 то 30 сонияра мерава. Рекламамон ки тамом шед, креста зер мекунем ва аммо баланси мо, скорости пулкоркунии мо дар ҳолати автоматӣ зиёдтар мешавад. вайна рекламамон тамом шид, креста зер мекунем ва баланси мо 0.01 гигахэш зиёд шид. ва мо метавонем бо воситаи рефералам пулкор кунем ва дар инҷа наминҷа копировать мекунем реферални силкамона ва мо 15% пули коркардагии вайро пул кор мекунем ва 50 сатоши дига барое ки вайро роҳӣ кардаем ба силкаи мо регистратсия кардан. ва дар инҷа кашлокҳо ҳастанд. Мо метавонем ба ҳамин кашлокҳо пуломонро бигирем. Мисол да PayPal 2000 ва комиссияш 5%, да Payeer боша 300 сатош, да Kiwi боша 1250 сатош 3%, ва да Payeer USDT бошад 300 сатош 0% комиссия дорад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.